тоҷикистон аз рай додан ба қатномаи зидди Русия дар Созмони Милали Муттаҳид худдорӣ кард. дар Москав қабристони зиндониҳои кушташуда дар ҷанги Украина ифшо шуд. фаъолияти таксиҳои Яндекс.Го дар Тоҷикистон ғайриқонунӣ дониста шуд. узбекистон ба Ҳиндустон урани табиӣ, маъдани лозимӣ барои бомбаи атомӣ содир мекунад. тоҷикистон аз рай додан ба қабули қатномаи зидди Русия бар ҷанги алайҳи Украина, ки дар ҷаласаи вижаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид баррасӣ шуд, худдорӣ кард. дар ин қатнома аз Россия талаб карда мешавад, ки тамоми қувваҳои мусаллаҳи худро фавран ва пурра аз қаламрави Украина берун кашад ва ба ҷанг анҷом диҳад. 7 кишвар – Русия, Беларус, Кореяи Шимолӣ, Мали, Никарагуа, Сурия ва Эритрея мухолифи ин қатнома рай доданд. 32 кишвари узви Созмони Милали Муттаҳид аз ҷумла Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Арманистон, Чин, Боливия, Куба, Ҳинд, Эрон ва дигар давлатҳо аз овоздиҳӣ худдорӣ карданд. барои тасвиби ин санад 141 кишвар аз ҷумла Гурҷистон, Сербистон ва Туркия рай доданд. бино ба гузоришҳои расонаҳои хабарӣ, дар ҷараёни овоздиҳӣ пешниҳодҳои Минск, ки масъулияти оғози ҷанг бар дӯши Русия аст, аз ин санад бардошта шавад, дастгирӣ наёфт. намояндаи доимии Русия дар Созмони Милали Муттаҳид Василий Небензя пеш аз райдиҳӣ қатномаро зидди Русия ва зараровар номид ва гуфт, ки ба ҷустуҷӯи роҳи ҳалли ҷиддӣ ва дарозмуддати дипломатии буҳрони Украина мусоидат намекунад. дар вилояти Москав қабристоне пайдо шудааст, ки ба созмони ҷангҷӯии Вагнери Русия тааллуқ дорад ва дар он маҳбусони кушташуда дар ҷанги Украина, аз ҷумла чандин зодаи Осиёи Марказӣ дафн карда шуданд. ба иттилои бахши узбекии Радиои Озодӣ, зодагони Осиёи Марказӣ, ки қабрашон дар ин оромгоҳ ошкор шудааст, тавассути Вагнер аз зиндонҳои Русия ба ҷанги Украина ҷалб шуда буданд. қабристон дар деҳаи Маврини ноҳияи Шелковский ҷойгир аст. дар лавҳаҳои мармарии болои қабрҳо ному насаби ҳалокшудаҳо навишта шудааст. ҳамаи онҳо дар миёнаҳои моҳи октябри соли 2022 ва январи соли 2023 дар ҷанги Украина кушта шуданд. дар миёни дафншудаҳо узбекистониҳо низ ҳастанд. вазорати нақлиёти Тоҷикистон ба баҳси фаъолияти ширкати Яндекс.Го вокуниш карда гуфт, ки хидматрасонии ин ширкат дар қаламрави Тоҷикистон ғайриқонунӣ аст. пеш аз ин ширкати Яндекс.Го гуфта буд, ки ин ширкат танҳо пойгоҳи иттилоотӣ буда, бевосита ба мусофирбарӣ машғул нест. вазорати нақлиёт бо нашри иттилоъномае гуфт, ки тибқи муқаррароти Кодекси нақлиёти автомобилӣ, фаъолияти мусофирбарӣ бо таксӣ на танҳо аз интиқоли мусофир, балки аз қабули фармоиш барои мусофирбарӣ низ иборат аст. дар фаъолияти Яндекс.Го қабули фармоиш барои мусофирбарӣ вуҷуд дорад, аммо ба ширкати Яндекс.Го аз ҷониби хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт иҷозатнома барои фаъолият дода нашудааст. аз ин рӯ кори ин ширкат дар ҷумҳурии Тоҷикистон ғайриқонунӣ мебошад. ёдовар мешавем, ки пойгоҳи иттилоотии Яндекс.Го рӯзи 15 феврал фаъолияти худро дар Душанбе оғоз карда, нахустин муштариён аз тариқи ин пойгоҳ таксии фармоиш доданд. ба дунболи ин, рӯзи 17 феврал раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз боздошти ронандагоне хабар дод, ки бо хадамоти онлайнии Яндекс.Го ҳамкорӣ карда, аз тариқи он фармоиши мусофирбарӣ қабул карданд. мақомоти умури дохилаи Душанбе гуфт, ки ширкати Яндекс.Го бидуни дарёфти иҷозатнома фаъолияташро дар Тоҷикистон ғайриқонунӣ оғоз кардааст. узбекистон аз моҳи марти соли 2023 ба Ҳиндустон ашёи асосӣ ва лозимӣ барои бомбаи атомӣ урани табиӣ содир мекунад. таври оҷонси миллии иттилоотии УЗА хабар медиҳад, ахиран намояндагони идораи нерӯи ҳастаии Ҳиндустон дар дидор бо Ҷаҳонгир Ҳасанов, роҳбари корхонаи давлатии навоии уран, масоили шарикии стратегӣ ва баррасии масъалаҳои содироти уранро баррасӣ карданд. гуфта мешавад, ки намояндагони Ҳиндустон аз корхонаи истеҳсоли уран ва макони интиқоли маҳсулоти тайёри уран боздид карда, бо раванди ташхиси сифати маҳсулоти тайёр шинос шуданд. бояд гуфт, ки созишномаи ҳамкорӣ миёни корхонаи навоии урани Узбекистон ва идораи нерӯи ҳастаии Ҳиндустон барои содироти уран соли 2019 имзо шуда буд. қобили зикр аст, ки корхонаи давлатии навоии урани Узбекистон дар ҳоли ҳозир маҳсулоти худро ба Канада,
иёлоти муттаҳидаи амрико, кӯреяи ҷанубӣ ва ҷопон мефурӯшад. ҳамакнун тибқи созишнома урани табиӣ аз узбекистон аз моҳи марти соли 2023 ба ҳиндустон низ содир хоҳад шуд. гуфтанист, дар радабандии ҷаҳонии кишварҳои тавлидкунандаи урани табиӣ узбекистон дар мақоми панҷум қарор дорад. тибқи арзёбиҳои анҷумани ҷаҳонии ҳастаӣ аз соли 2017 ба ин сӯ узбекистон ба ҳисоби миёна дар як сол 3470 тонна уран истеҳсол мекунад. дар ҳамин ҳол бояд гуфт, узбекистон уранро коркард намекунад, балки онро ҳамчун урани табиӣ ба кишварҳои дигар содир мекунад. тибқи қарордодҳои имзошуда давоми солҳои 2022-2026 навои уран ба ширкати камекои Канада, иточу ва маребуни ҷопон ва ширкати KHNP кӯреяи ҷанубӣ урани табиӣ содир хоҳад кард. ҳаҷми содироти урани табиӣ аз узбекистон ба ин кишварҳо ифшо нашудааст.